Юлия замоне аз Украина ба Тоҷикистон омад, ки дар кишвараш ҷанг шурӯъ шуд ва ӯ ҳамин тавр дар ин ҷо монд. Юлия дар баробари дигар ихтиёриён ба ҷабрдидагони муноқишаи ахири марзӣ бо Қирғизистон кӯмаки худро расонд. ман меҳмон аз Украина ҳастам. Дар бораи мушкилоте ки имрӯз дар Тоҷикистон ҳаст шунидам, ки сокинони ҷабрдидаи марз ба кӯмак ниёз доранд. Дар хона миқдоре курпаву болишти зиёдатӣ доштам ва онро ба ин ҷо овардам. аз ин рӯ ман довталабона ба сафи ихтиёриён пайвастам. Бигзорем ба каси дигар кӯмак шавад, зеро ниёзмандон ҳастанд. дар пайи муноқишаи марзии ахир бо Қирғизистон манзилу молу мулки бархе сокинон дар он минтақа нобуд шудааст. ба дунболи ин дар шабакаҳои иҷтимоӣ ихтиёриён ва блогерон дар Душанбе ва минтақаҳои дигари Тоҷикистон тасмими ҷамъоварӣ ва кӯмак ба зарардидагонро карданд. хоҳишмандони кӯмак ба зудӣ вокуниш нишон доданд. мо дирӯз дар сторис мондем ки ба мо кӯмак дар кор либос, кӯдакона, занона, мардона, чизои доруворӣ барои кӯдако, памперсу, детски питание, ҳамин чизо. аз дирӯз получается соатҳои як-ду омадем ҳаминҷо, дар ҳамин як рӯз уже ҳама ҳамин чиро ҷамъ кардем. ба гуфтаи Зарнигор баъзе хурдсолон ҳам мехоҳанд ба ҳамсолони зарардидаи худ ёрӣ расонанд. як гала кӯдакам омаданд, бозичаҳои хушона оварданд, инҷа хеле ки мебинед як гала бозичае. Ба як духтаракша ман пурсидам ки ти бозичаҳота овардӣ ки дигаро да бутӣ? Мега ки ҳо. Гуфтам ба худат чӣ? Мега ман уже бозӣ кардам, мона ки дигаро бозӣ кунанд. ин ҳама кӯмакҳои ихтиёриён дар як мошини борбар ҷой мешавад, ки зимнан барои расонидани ин мавод аз Душанбе то Исфара як ронанда кӯмаки худро пешниҳод кард. дар баробари Зарнигор ва дӯстонаш чандин блогерону созмонҳои хайрия дар пайи ҷамъоварии кӯмакҳои пулӣ низ барои зарардидагони муноқишаи марзӣ ҳастанд. рӯзҳои аввали ҳодиса маъракаи довталабона супоридани хун ҳам ба захмиён дар марз роҳандозӣ шуда, ҳаҷми зарурии захираи хун ҷамъоварӣ шуд. дар пайи муноқишаи марзии 14-17 сентябр дар марз бо Қирғизистон даҳҳо манзили сокинон тахриб шуда, тибқи маълумоти расмӣ 41 нафар аз ҷониби Тоҷикистон ва 59 нафар аз ҷониби Қирғизистон кушта шуданд.